салом бинандагони гиромӣ, аз соли 2012 инҷониб мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои иловагии танзими ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ, субъектҳои дорои манфиати умум ва дигар ташкилотҳое ки ҳисоботи молиявиро тибқи стандартҳои байналмилалӣ тартиб медиҳанд, вазифа доранд ки ҳисоботҳои молиявии солонаи худро якҷоя бо хулосаҳои аудиторӣ ҳамасола ба маҳфуздорондаи ҳисоботҳои молиявӣ пешниҳод намоянд. Вобаста ба баррасии ин масъала суҳбате дорем бо кормандони корхонаи воҳиди давлатии маркази хизматрасонии маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ назди Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Зарина Холиқова ва Маҳмуд Бадалов. Мақомоти хизматрасонии маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ чӣ гуна ниҳод аст ва мақсади фаъолияти он дар чист? дар асоси моддаи 2 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ, маҳфуздоранда ин манбаи электронии маълумоти ҳисоботи молиявӣ дар Вазорати молия мебошад, ки барои доираи васеи истифодабарандагон дастрас буда тавассути низоми ягонаи иттилоотии маҳфуздорӣ ба роҳ монда мешавад. Маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ тавассути корхонаи воҳиди давлатии маркази хизматрасонии маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ амалӣ карда мешавад. мақсади асосии фаъолияти корхонаи мазкур ин аз мусоидат намудан дар таъмини таҳияи ҳисоботи молиявӣ мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ, ҷамъоварӣ, маҳфуздорӣ ва нашри ҳисоботҳои молиявӣ ва хулосаҳои аудитории субъектҳои дорои манфиати умум барои доираи васеи истифодабарандагон, ҷиҳати баланд бардоштани ҷолибияти сармоягузорӣ, беҳтар намудани сифати таҳияи ҳисоботҳои молиявӣ ва хизматрасонии аудиторӣ, ки дар маҷмӯъ шаффофияти иқтисодиро таъмин менамояд, иборат мебошад. Бинобар ин субъектҳои дорои манфиати умум тибқи талаботи моддаи 23 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ ва банди 2 Қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои иловагии танзими ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ вазифа доранд ҳисоботҳои молиявии худро якҷоя бо хулосаҳои аудиторӣ ҳамасола дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ пешниҳод намоянд. маҷмӯи ҳисоботҳои молиявие ки ба маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ пешниҳод мегарданд, кадом шаклҳоро дар бар мегиранд? маҷмӯи ҳисоботҳои молиявӣ тибқи дастурамал оиди низоми пур намудани шаклҳои ҳисоботи молиявӣ ки тибқи талаботи стандартҳои миллӣ ва байналмилалии ҳисоботи молиявӣ тартиб дода мешаванд, аз 6 шакл иборатанд. шакли якум ҳисобот оид ба ҳолати молиявӣ ё таваззуни муҳосибӣ мебошад. шакли 2 ҳисобот оиди фоида ва зарар. шакли 3 ҳисобот оиди маҷмӯи даромад. шакли 4 ҳисобот оиди тағйирёбии сармояи худӣ. шакли 5 ҳисобот оиди гардиши воситаҳои пулӣ ва шакли 6 таҳқиқи андоз. Инчунин тавзеҳот ба ҳисоботи молиявӣ замима карда мешавад. маҳфуздории ҳисоботи молиявӣ ба рушди иқтисоди миллӣ ва умуман ба субъектҳои соҳибкорӣ чӣ манфиати иқтисодӣ дорад? дар маҷмӯъ маҳфуздории ҳисоботи молиявӣ ва хулосаи аудиторӣ ҳам ба субъектҳои дорои манфиати умум ва ҳам ба иқтисоди миллӣ манфиатҳои зерин дорад. ҷалби сармоягузории дохилию хориҷӣ, ҷорӣ намудани стандартҳои байналмилалӣ, имконияти дастрасӣ ба қарзҳои дорои фоизи хурд, дастрасии маълумоти эътимоднок доир ба шарикони тиҷоратӣ, ҷорӣ намудани таҷрибаи муосири байналмилалӣ дар пешбурди фаъолият, баланд бардоштани мавқеи кишвар дар раддабандиҳои байналмилалӣ ва маҳфуздории марказии ҳисоботи молиявӣ ва хулосаи аудиториро дар бар мегирад. кадом субъектҳо ба сифати субъектҳои манфиати умум яки дорои манфиати умум эътироф гардиданд? ба сифати субъектҳои дорои манфиати умум ташкилотҳои аҳамияти калони ҷамъиятӣ дошта эътироф мегарданд, ки меъёри муайян намудани аҳамияти онҳоро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар менамояд. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои иловагии танзими ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ чунин ташкилотҳо ҳамчун субъектҳои дорои манфиати умум эътироф гардиданд.
бонкҳо, ташкилотҳои қарзии молиявӣ новобаста аз шакли ташкилии ҳуқуқӣ ва шакли моликият, ташкилотҳои суғуртавӣ новобаста аз шакли ташкилии ҳуқуқӣ ва шакли моликият, биржаҳо, фонди кафолатии пасандозҳои шахсони воқеӣ, фонди нафақа ба истиснои ташкилотҳои бюджетӣ, шахсони ҳуқуқие ки қоғазҳои қиматноки онҳо дар биржаҳои фондии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муомилот мебошанд, субъектҳои монополияи табиӣ, субъектҳое ки ҳаҷми даромади умумии онҳо бо назардошти ҳамаи андозҳо дар давраи соли гузаштаи ҳисоботӣ на камтар аз 30 миллион сомонӣ мебошад ба истиснои ташкилотҳои бюджетӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ, субъектҳое ки ҳаҷми дороиҳои умумии онҳо на камтар аз 100 миллион сомонӣ, субъектҳое ки шумораи умумии кормандон на камтар аз 1000 нафар мебошад ва инчунин фондҳо ва ташкилотҳои ҷамъиятии ғайритиҷоратӣ ки ҳаҷми даромади умумии онҳо бо назардошти ҳамаи андозҳо дар давраи соли охирони ҳисоботӣ на камтар аз 10 миллион сомонӣ мебошанд иборатанд. чунин критериҳо ҳамчун субъектҳои дорои манфиати умум эътироф гардиданд. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар субъектҳои дорои манфиати умум дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд? дар заминаи маълумотҳои расмӣ аз мақомоти ваколатдори давлатӣ дар соҳаҳои молия, омор, андоз, ба қайдгирии давлатии ташкилотҳои ҷамъиятӣ, зидди инҳисорӣ, фаъолияти бонкӣ ва назорати суғуртавӣ дастрасшуда феҳристи субъектҳои дорои манфиати умум таҳия карда шудааст ки дар соли 2023 чунин ташкилотҳо 503 адад ро ташкил доданд. дар доираи талаботи тартиби ба манфуъзоранда пешниҳод намудани ҳисоботҳои молиявӣ аз ҷониби корхона бо назардошти раванди таъсисёбӣ ва барҳамхӯрии субъектҳои дорои манфиати умум феҳристи мазкур такмил дода шудааст ки айни ҳол субъектҳое ки дар ҷумҳурӣ фаъолият мекунанд 663 адад мебошанд ки нисбат ба соли гузашта 160 адад ё 32% зиёд гардидааст. ба ҳисобгирии муҳосибӣ низоми ягонаи ҷамъоварӣ ба қайдгирӣ ҷанбасти иттилоот дар бораи молу мулк, дороиҳо, уҳдадориҳо ва сармояи ташкилоту корхонаҳо буда пешбурди дурусти он мутобиқ ба талаботи стандартҳои муосири байналмилалӣ дар таъмини шаффофияти иқтисодӣ, беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва рушди бемайлони соҳаи иқтисоди миллӣ заминагузор мебошад. вазифаҳои асосии ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ таъмин намудани шахсони манфиатдор бо иттилооти пурра ва дақиқ оид ба ҳолати молиявӣ, натиҷаи фаъолият ва тағйироти вазъи молиявии ташкилотҳо мебошад. яке аз механизмҳои ҷалби сармояи мустақим, пешниҳоди маълумоти саҳеҳ ва доираи васеи истифодабарандагон маҳсуб ёфта дастрасии иттилоот ва ё худ ҳисоботи молиявие ки дар заминаи стандартҳои ягонаи байналмилалӣ ба тасвиб расидааст, ҷолибияти ҳамкориҳои мустақимро бо тарафҳои манфиатдор тақвият мебахшад. бо дар назардошти хусусияти хоси масъалаи матраҳшаванда, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 26 январи соли 2021 зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии мамлакат бо мақсади танзими муносибатҳо дар самти пешбурди ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҷалби сармояи мустақим ниҳодҳои дахлдорро муваззаф намуданд ки барои ҷорӣ намудани стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ ва аз аудити ҳарсолаи ҳатмӣ гузаштани субъектҳои дорои манфиати умум ва дигар субъектҳои хоҷагидорӣ чораҳои бетаъхир андешанд. қобили тазаккур аст ки ҷорӣ намудани стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ ва стандартҳои байналмилалии аудит дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба устуворӣ ва кам гардидани хавфҳои пайдошавии буҳрони молиявӣ, васеъ гардидани имкониятҳои шомилшавии кишвар ба ташкилотҳои байналмилалии бонуфуз, пас гардидани иқтисоди пинҳонӣ ва дар ин замина зиёд гардидани манбаъҳои андозӣ, инчунин ба содагардонидани раванди қабули қарорҳо аз тарафи саҳомон ва шарикони идоракунанда таъсири мусбат мерасонад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат, корхонаи воҳиди давлатии маркази хизматрасонии маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ назди вазорати молия таъсис дода шуд. мақсади асосии фаъолияти корхонаи воҳиди давлатии маркази хизматрасонии маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ аз таъмини таҳияи ҳисоботҳои молиявӣ мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ, ҷамъоварӣ, нигоҳдорӣ ва нашри ҳисоботҳои молиявӣ
ва хулосаҳои аудиторӣ ҷиҳати баланд бардоштани ҷолибияти саҳмгузорӣ, беҳтар намудани сифат, шаффофият ва дастрасии ҳисоботи молиявии субъектҳои дорои манфиати умум ва дигар ташкилотҳо барои доираи васеъи истифодабарандагон иборат мебошад. Барои расидан ба ҳадафҳои гузошташуда ва ташкили низоми марказонидашудаи маҳфуздории ҳисоботи молиявӣ, Корхонаи воҳиди давлатии маркази хизматрасонии маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ портали ягонаи иттилоотиро ташкил ва дастрасии онро дар марҳилаи аввал ба субъектҳои дорои манфиати умум пешниҳод менамояд. Фаъол гардидани портали ягонаи иттилоотии маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ имкон медиҳад, ки шаффофияти пешбурди ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва дастрасии ҳисоботи молиявӣ ба саҳмгузорони ватанию хориҷӣ таъмин карда шуда, дар ин замина фазои соҳибкорию сармоягузорӣ беҳтар гардад. кадом санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар пешбурди фаъолияти соҳа муқаррар карда шудааст? қобили тазаккур аст, ки мутобиқи моддаи 10 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ ва моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти аудиторӣ, субъектҳои дорои манфиати умум уҳда доранд, ки баҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявии худро тибқи стандартҳои байналмилалӣ амалӣ намуда аз аудити ҳатмӣ гузаранд. Вобаста ба ин тибқи талаботи қисми 4 моддаи 23 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ ва қисми 5 моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти аудиторӣ, субъектҳои дорои манфиати умум уҳда доранд, ки ҳисоботи молиявии худро то санаи 3 апрел омода намуда, на дертар аз санаи 1 июни баъд аз соли ҳисоботӣ аз аудити ҳатмӣ гузаранд. Илова ба ин мутобиқи қисми 3 моддаи 23 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ ва банди 2 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли 2012 рақами 154 дар бораи тадбирҳои иловагии танзими баҳисобгирии муҳосибӣ ва ҳисоботи молиявӣ, субъектҳои дорои манфиати умум ва дигар ташкилотҳое, ки ҳисоботҳои молиявии худро тибқи стандартҳои байналмилалӣ тартиб медиҳанд, вазифа доранд, ки ҳисоботи молиявии солонаи худро якҷо бо хулоса аудиторӣ ҳамасола ба маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ пешниҳод намоянд. То кадом андоза субъектҳои дорои манфиати умум ҳисоботҳои молиявии худро ба маҳфуздорандаи ҳисоботи молиявӣ пешниҳод менамоянд? Механизми пешниҳод намудани ҳисоботҳои молиявии субъектҳои дорои манфиати умум ва хулосаи аудиторӣ аз ҷониби субъектҳои дорои манфиати умум дар доираи тартиб ва муҳлати ба маҳфуздоронда пешниҳод намудани ҳисоботи молиявӣ якҷо бо хулосаи аудиторӣ, ки бо санади дахлоли вазорати молия ба тасвиб расида дар вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади меъёрии хусусияти умумиятӣ дошта ба қайди давлатӣ гирифта шудааст, амалӣ карда мешавад. Дар ин радиф дар доираи корбарии пайваста ва ҳамкории мустақим бо субъектҳои дорои манфиати умум айни ҳол 68% ё 452 адади субъектҳои дорои манфиати умум ҳисоботҳои молиявии худро ҳам дар шакли коғазӣ ва ҳам дар шакли электронӣ ба корхона пешниҳод намуда, 190 адад ё 29% субъектҳо бо аудити ҳатмии солона фаро гирифта шудаанд. Новобаста аз ҳиссаи ками гузариши субъектҳои дорои манфиати умум аз аудити солонаи ҳатмӣ мехоҳам таваҷҷӯҳи шуморо ба як нишондиҳанда ҷалб намоям. Дар дораи маълумотҳои расмӣ аз ҷониби ташкилотҳои аудиторӣ дар нимаи аввали соли 2024 ба корхона пешниҳод шуда, аз ҷониби ташкилотҳои аудиторие, ки дорои иҷозатномаи амалкунандаи мақоми ваколатдори давлатӣ мебошанд, маҷмӯан фаъолияти 154 адад субъектҳои хоҷагидорӣ таҳти санҷишҳои аудиторӣ қарор гирифта шудааст. Вале нишондиҳандаи мазкур дар соли 2023 бошад ба 222 адад баробар карда шудааст, ки нисбат ба соли 2022 30% зиёд гардидааст. Ҳамзамон таҳлил ва қиёси маълумотҳои дастрасшуда нишон доданд, ки арзиши хизматрасониҳои аудиторӣ нисбат ба соли 2022 яъне дар соли 2023 ба андозаи 27% коҳиш ёфтааст. ҷаҳони муосир ба навгониҳо, ба талаботи нав, яъне ки руҷӯъ карда истодааст. вобаста ба рақамикунонии соҳа имрӯз дар пешбурди фаъолият кадом корҳо иҷро карда шудааст? дар давраи ҳисоботӣ бо мақсади муаррификунонии низоми маҳфуздории ҳисоботи молиявӣ ва фаъолияти рӯзмарраи корхона, инчунин иттилоотонии субъектҳои дорои манфиати умум аз меъёрҳои қонунгузории амалкунанда саҳифаҳои иҷтимоии корхона дар шабакаҳои фейсбук ва инстаграм фаъол карда шуда, QR рамзи ягонаи иттилоотӣ вобаста ба фаъолияти маҳфуздорӣ ҷорӣ карда шудааст. илова ба ин бо мақсади нашри ҳисоботҳои молиявӣ ва хулосаи аудитории субъектҳои дорои манфиати умум барои доираи васеъи истифодабарандагон, инчунин таъмини бехатарӣ ва ҷорӣ намудани фишангҳои ҳимоявӣ, сомонаи расмии корхона дар таҳрири нав таҳия карда шуда,
бо дар назардошти талаботҳои барномавӣ дар раванди пайвасткунии он ба серверҳои дахдор идома дорад. Ҳамзамон бо мақсади рақамикунонии раванди фаъолият ва таъсиси маҳзани ягона низоми ягонаи иттилоотии маҳфуздорӣ, яъне портал таъсис дода шудааст ки дастрасии он дар марҳилаи аввал ба таври таҷрибавӣ тавассути ташкили утоқҳои шахсӣ ва дастрасии ном ва рамзҳои истифодабарӣ ба субъектҳои дорои манфиати умум пешниҳод шуда истодааст. Портали маҳфуздории ҳисоботҳои молиявӣ ҳамчун модули алоҳида дар сомонаи расмии корхона ҷойгир карда шуда тавассути утоқҳои шахсӣ роҳандозишаванда зимни пешниҳоди ҳисоботҳо ба корхона ба таври электронӣ инчунин маҳфуздорӣ ва нашри ҳисоботҳои молиявиро дар шакли худкор таъмин менамояд. дар нақша мо сомонаи расмии корхонаи воҳиди давлатиро фаъол карданем. Дар баробари ин портали ягонаи низоми иттилоотӣ фаъол карда мешавад ки субъектҳои дорои манфиати умум тавассути утоқи шахсӣ ба портал ворид мешаванд ва ҳамаи ҳисоботҳои молиявии худро тариқи электронӣ пур намуда равона менамоянд. Инчунин дигар истифодабарандагон метавонанд ба ҳисоботи молиявии субъектҳо дастрас бошанд. ташаккури зиёд барои суҳбат ва ибрози андеша. рушди ташкилотҳои аҳамияти калони ҷамъиятӣ дошта ба монанди бонкҳо, ташкилотҳои суғуртавӣ, биржаҳо, фонди кафолатии пасандозҳои шахсони воқеӣ, шахсони ҳуқуқие ки коғазҳои қиматноки онҳо дар биржаҳои фондии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муомилот мебошанд, фонди нафақа, яъне ки ба истиснои ташкилотҳои буҷетӣ ва ғайра ки субъектҳои дорои манфиати умум эътироф карда мешаванд, дар беҳтар гардидани хизматрасонии маҳфуздорандаи ҳисоботҳои молиявӣ заминаи мусоид фароҳам меоранд. саломат бошед.